Не, ман шуморо фаҳмидиму хай шурӯъ биёя. Ман фаҳмидим. Арӯс мара Ки ки Орзу, орзу, ту съёмка мекунӣ? Ҳо, ҳо, ҳо. Ту съёмка кунӣ, хай шурӯъ ку. Хай хитонам нигоҳ кунед, хушу ихтиёр кунед, майли, майли. Гап нестай, маем. Не, не, ки ҷуа тамом ман нав сар кардам, оли бе, оли бе. Ис заиф да ис мардак да ис айс бесе бачаҳо шумо. Бачаҳо айс бесе, айс, айс ша. Ис ошной ша, айс, оли бесте охи. Айс бесте, айс бесте бачаҳо эҷа биё меҳмон трам ай парабе. Духтаро айс бесте, эҷа главный маем. Ан ҳаминҷа, ҳам айс нигоҳ куне. Ан ҳам хе калидор куне, главный ҷа маем. Кучкар ис дафша оли бе. Не оли, оли не, главный шмаем дидесте. И маем да иҷа. Як, ду, се, фуромадан ҳама каса қарсак мезанем. От, анамта, анамта. Анамта. О, бахилӣ наки қарсак бизан. О, омаданги, омаданги, зури бад омаеста. Омаданги, э, ака айса ту, ака айса. Калони туй айса, тағои таи. О, тағои ша айса. Тағои ша, параи ша бес. Анамта. Як, ду, коғазои ЗАГС овардагӣ тамом. Биена ки. Як, ду, се. Э, чувор. Як, ду, ҳа. Э, ма як кадрое гирифтесам, бе кадрои так бигирам. Э, не, не, биё, ҳамтари биё. Биё, биё, хушрӯ, хушрӯ съёмка кун. О, и чӣ буромадай да иҷа? Орзу? И сурати чӣ бошад? О, ранге ки шидеста чи, о, сирхакш гирон шид. Ҳами ҳайрон шидум да. Байнам тари шид, ҳайрон шидум. И флеши шагане пур шида буда, я? Ҳа, ҳа, ҳа. Ба, майли, гап неста. Оҳо, майли. Э, хай ба гав мезанам. Чо кади, Орзуҷон? Ҳа. Соз тинч. Э, қанд тазане. Ҳа. Хайрате кам тура дар ҳами туюм даъват кардам, э, там ина дар корум шидӣ. Биёра, биёра, зарядошон мурд, чишон мурд. Ҳами сами главный чаландозиро хушрӯ съёмка кардӣ. О, ака, ҳама главный шку. Ҳами ин одамизод дар ҳаёт як бор зан мегирида. Ин орзуи ака чандсолаи ма. Хай ту дидӣ, хай чӣ хел пул шошидим, дидӣ хиям? Ҳа, Пул гирди чошад чӣ хел арӯс ҳатсма. О, чӣ хел Не омад? ки қапулай ки шуёфти, братан, И гапа ҳеҷ ҷода нагӯ, ки бо отам нафаҳма, ки ман пулоша медузм фақат. Э, не. О, ман ҳами ҳеҷ не, ами шарикое ки осмон рафтан ку, воздушный шарика че Э, ало. Замину замон пури шарик ши, чандта буд, я дусадта буд? 200-та че, 2000 бугӯ. Э, не. 2000 шарик заказ кардам, пуфа. Ҳамаш О. осмон да пар. Ҳами сами главный моро хушрӯ съёмка кардӣ. О, Уну о, шарике ки ман қати арӯс осмон да рафтем, дидӣ, ай пои Э, хушрӯ съёмка. дидам, ман хиёл кардам, шумо бурафте дига нами. Хушрӯ съёмка. Э, ман як хеле съёмка кардам ку, камераи кастачиёте ҳичия. Ака, ман Full HD гирифтагим, Full HD. Ту медонӣ ки агар и камерара Бурҳон қати баха бина, завидовать мекунам. Медонӣ амура? Хай фаҳмидим, хай короче гӯш ки иш проблема. Ба и баха кино съёмка кардагия, ту медонӣ? Э, ман акҷо медонам, баха махата гӯш ки Ҳамо мара. магани ҳама сада. Ман мерам, хай корор дам, ҳам сами главный хушрӯ мондагиша съёмка ка то хона рафтанам. Майли, тамом. Биё, рафтем. Рӯзча вохчо мекардия. Хоб, хоб, хоб. Ай хона батарира. Ҳа, ака. Ҳа, брата, не. Не, не, не. И вай дашид. Ини ми фуромадана сурати флеш буромад. Чихе? О, чихе? Не, не, ми фуромадана сурати флеш буромад. Ман гирифтам, камера торик шид. Баъд дурӯғара қапидим, ҳамта гаштим, ман хиёлам камера кадиса. Ба омадим иҷа флеш алиш кардам. Уҷоша камера накарда ага не. Баъд чихе мешаи? Бояд дар аввалиш мекардам. И ман ҷо медонам, уҷа да вақт набуд охи, ака. Э, Э? Кани? О, ҳеҷ нест ку? Ин съёмка накардаи? Чӣ хел? Э, ман бе вайда телефон кунам, ин съёмка накарда иҷаша чӣ бало? Чӣ хел ҷои аз ҳама асосия съёмка накарда? О, ҷоям дар кориша съёмка накардаи? Ҷои ай ҳама асосия съёмка накарда. Э, ман ина хеле намемонам. Гап ки пула гардонда биёрам. Э, пула двойной мегирем, о, ча ҳоли бе, ман ина ман хеле намемонам ина ҳоли бе. Ахир ман миёни тура мешканам. Шикастан дар кор. Хай, майли, ба майла. Ки чӣ хели э, хай, чӣ парво дорум, мемири, пули отата надази, касофатиш назанад. Охи, туи хидам набоша. Охи, ма блогерам, ма бояд личный блог кунам, ай дастму магиша кадам. Ҳамин таҷои наз, ман миёнаи тура нашканам, намемонам. Айна съёмкарам сар кардем. Хай, Орзу, ина ёрдами Трамп бо расид ина. Охай, ма одами даркорим, охи, ма одами туғриём. Ман медонам, охи, ҳамин ёрдами тра диди, чӣ хел ёрдами Трамп расида э дар ҳаминҷа. Ман хирсан шудам, ман хирсан шудам. Эй, ба ту туи Гулнора набудӣ? Коми Гулнора? Оно Гулнораи кия ку, Марьям. Марьям. Мария, о, Мария. О, ӯ шука. Ба тура дар туи файрон накарда? Э, ӯ шукада боша, ӯра кадом ахмақ гирифта? Ягон ахмақ не. Ӯра медонӣ кӣ гирифт? Кӣ? Убайдулло. Кӣ? Убайдулло. Убайдулло? Убайдулло не, Убайдулло. Убайдулло. О. Убайдуллош кияй? Охирам Убайдулло ҳамин мега ку, Убайдуллои Марьями ҳардиш як, ҳамин мега ку, ҳардиш як курам бо. Ол бугу, Гулнораи калаш холи, лавош кашол, шука. Шука, шука. Хай, табоша, э, ма ёда чӣ кор дорум, ма ёда кор надорум. Ҳамина бугу. Гап байни хидмон ҳамин чия. Чия, чия, динг кеза, чия? Телефони ма. Чӯ, телефон дар замин ғалтонди бугу, қаб охи дар саба. Э, сообщение ай компания, мега интернет арзон кардем. Чӣ кардем мега? Интернет арзон шуда. Чанд сум кардия, чанд сум? Э, дафш ки маҳкамаш мекунем, ду мошин интернет подключать кардагим. На, 100 гигаш 100 сомон. Чӣ? Сари як гигаш 1 сом. Ҳа, бача, ту ин қадар интернети арзона маҳкам кардӣ? О, дафш ки э, доим интернетҳо месӯза. Барои чӣ месӯза? Ҳамин 2 гигша истифода мебарам, 98 гигаш месӯза. Э ҳа, ба ту хеле бахом интернет кам медрой. Э, не, ай саат то бегара дига аки 100 сум додам, гуфтам медром. Ма ки ҷо медонам, уҷа ограничение доштай, ограничение ки дора, намешава, ба зур ба зур картинка партинка ӯй мекунад. Агар не, айма зур буда, 1 мегабайт, э, 1 гигиш ку 20 сомо, то як мора ку 5 гига истифода мебарам, дар компания ягон қатраша намемонам. Ростам мегӯ. Дидӣ? Дафш ки мегирам, гумш мекунам. Бо ту мегарди, ограничение пограничение гуфтам. Э, хай, но бутш, э, гӯш ку. Ҳамун ки ҳамсоятон буд ку? Ки, ки? Беҳрӯз. Ҳа, чо кадай? Ҳамун зан гирифт акба? О, зан гирифт, вай зан гирифт. Ҳамун арӯсша гирифт? Э, не, вая нагирифт, не ки зан гирифт, туи тамошо зур шид. Чӣ хел вая нагирифт? О, я арӯз дошт ку, пасани хонашонда кор мекард, медони ухия? Медонам. Абой пабойшона зад, хонара гирифт, полный ремонт кард, штукатур кард, заминошона гирифт, пох кард, ҳавлии худшо мондагӣ да уҷа ҳашар кард, ба надодан ҳам духтара? Не, э, надодам, медони чӣ ба? Чӣ? Бечораро ман ҳолша медонӣ ку, дилум месӯхт. Не. Э, аробаи хонаи моро мегирифт, меомад ку, мерафт хонаи ҳамун арӯзшавандааш, гӯё мусуроро ароба карди, ҷангар медавон, ҷангар рис медавон, ҷангар рус медавон, мен мусура ку дамба кардага, мана мегӯ ки кучкар биё ёрдам ку, медидим ки ҳамун ку ҳолаш бадтар ай ку, мегуфтем басӯзӣ, басӯзӣ, надоданаш. Агане бугӯи, 3 сол худша зира дар рабство спорид. О. Э, агане. Аки ту представить ки, Орзуҷон, бира ин қадар кора куниву духтара натан. Насам диди. Э, ҳамаи кора буд кардан ку, ҳамаи ремонтора буд кардан, омадан, охира духтара да як кас дига гирифтан додан, галва гаштай. Анамиш безеб да, анамиш безеб. Ба безеб намеша охи. Э, бачаи мара занг ресон. Алло, о, ака. А, майли, майли, баъди туй, баъди туй меом, акаҷон. О, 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 майли, хоб, хоб, гап нест, гап нест. Кия? Вай, безор шидум, неки. Кия охи? Акама мега тез хона биё, он масъалаи замин разборай чӣ буд? Э, некем ҳами амакита дар дили ҷоном зад, неки авай. Ава чо оҳиста зади, шикасти? Охи, авая мефаҳмам, сар парам вайрон мешаму гарангай чияям. Охай, ба мошина отари наза охи. Э, охи, айтани ту мара қарм мекуна, ҳами ай хони отагӣ буромадӣ, рафти, дига бо чия миёй, мусулмон вори. Намемонӣ мусулмоно ҳамҷа зиндагӣ кунанд, рӯзшон намети охи бугу амура, дар рӯш бугу амура амаки рӯз мон бите бугу, ай хона биромадӣ рафтӣ бо чӣ ба меди замин мешай бугу. Ту чӣ гуфтеси, Орзу? Ту чӣ гуфтеси? Бо дар бораи ҳамун як ҷувор, ҳамун ҳамсоя ҷувор канда, барои ҳамун ҷувор мегам. Бо ман хиёлам барои замин ча омада замин. Як гапа намефаҳмам, ҳада ҳарчи пеш зади трезара зади хеле шикаст. Ҳама сада агар просто як нерви да зад барои ҳамун қамқалиш. На на я нерви вайрош гирифти телефон ма пафти ту ақл та дар ҷош бифаҳм. Я чиша мегум кучка. Чӣ? Ба ҳами чӣ ба ту мондагӣ свидетель гирифтак ким кира кард, мухтора кард, кира кард, ту ҷураи Дӯстмурод. Достон ака. Достон ака. Не ту дидӣ? Ту чӣ бехи одами я ҳами одами ҳаст ки ҳами ту симкарта беҳуда ғайбат харидагӣ нести ту. Чӣ ба охи не? Не ту чӣ ба ака ҳамун гапа хеси ози кофт дар пеш ҳами охи ту ҷураи худ чӣ ва я одами ҳафт пуштиш бегунара гирифта кадак барои ҳамун қа мегум. О шаҳои озия ку бало шудагиам. Ҳамин ку мераванд ку айхи чода безеба меованд свидетель мекунанд. Барои ки гапу чапш зиёд нашава. Чӣ хела гоз ман агар свидетель мекунам ку дар авру мекунам ки эй свидетель шаби айшада хушрӯя ку бе обрӯ мешӣ баравқа. Аҳамият натеёшта. Агар не оли пеш ма коме бюя бигам ма тра свидетель мекунам, значит да байни ҷурош аяма бенамудиш ма будам. Охи охи надидӣ ту нафаҳмидеси. Шаҳорам бало. Балоам. Худшона ё кару фар мекунанд, я худшона я безеба мемонанд ки дар рӯзи туй наган ки ай ҳамара бенамуд шаҳ буд, бо биган ки ай ӯра бенамуд одам будай. О ай ӯда бенамуд чам будай меган. Ма барои ҳамин ку ма хирсандам. Не ке мина гап байни худмон Дӯстмуродам зан гирифта. Ина дидӣ туям гузашт. Туям гузашт. Кличкаи ҳами чӣ буд да мактаб чӣ мегуфт? Ту намедонӣ кличкаш чӣ буд? Ёдам нест чун чӣ. Э кличкаш Дон Жуан. Бо як хело ку метарсида медонӣ чиш мегуфтанд? Дон. Дон мафия. Метарсидам. Уш чӣ буд Марияи? Марияи чӣ буд? Гулнораи Мария. Гулнораи Мария буд. Э оста оста. Чикор када? Чикор када? Фотоаппарат ма меғалтонӣ. Э дидӣ охи? Вай шаэл нуш. Кличкаи Убайдуллош чӣ буд? Кличка Убайдулло медонӣ чӣ буда? Гандашк. Гандашк? О. Барои чӣ гандашк? Охи барои ки ҳамун дидӣ газ ҳама чӣ чӣ хали камера мепара. Э гумш кина ғалтонӣ бу. Э медонӣ барои чӣ ура гандашк мегуфтанд? Барои ки уна сараш ку ранги даҳанаки лимонад буд барав. И айҳат зиёд гузаронда накарда, и ғайбат айҳат як ҷой дига шумонда ошумо охи зайзана ғайбатам гузаронда. Ҳа бесе. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Кия? Ой сарҷила май. Ки ту? Сумаш Чӣ кор мекунӣ? Бояд чӣ кор кунем мо? То як гӯспанд натен, апама намефуродам. Чия? Ва! Орзу! Биги абрада бар, абрада бар, брашка абрада. Эй, хеле гапои баланд гап назан. Ҷума бафама ҳошаш мерава, фами сиршо мекунад инҷо. Маро гӯш кун. Чанд сам? 150. 150. Ма брашка ҷон, ин қимат омадаги, фами ин даллаи омадаги, ина биқап, мара сёнка кади, мара сёнка кади. Ай сар бора сёнка, ай сар бора сёнка кама диди чӣ додум ша? Диди чӣ додум? Усуде. Розӣ брашка, то розӣ. Бинавозе, бинавозе розӣ. Бинавозе, бинавозе. О, бинавоз, тамом. Бисаро. Кучка якдом гарам. Хариб чашми аруса кур мекарде. Ҳамун ҷои чиша ку, ҳамун ҷои тарелка қади зани мара зада ку ангатона. Удалить кардем. Профессиональный сурат бигир. Хоб мекунӣ профессиональный сурат. Биё сар ки, биё сар ки, тай чодар дро, биё, биё. Биё ис бест, ҳами худам ҳамҷа саркалонӣ накунам, агар гудако ҳукмрон шидиям. Э, гудако фатоша наҷиқе. Бахилӣ накуне, фатара наҷиқе. Чодара боло ку, чодара боло ку, сурат мира. Биги, я сурат чон биги. Я сурат чон биги, дар меброем ки ша гарм ши. Сурат биги, ман мебром. Аввал отам дуо бите, аввал отам дуо. Оли миа, кира рӯй кади, дилмуро дар рӯй, дилмуро дар рӯй кадим файрод чӣ мекуна ози. Бачоира я нима кинам айра сурат хушру бигим. Шаҳ аруси. Бра бе сохида бар. Хай бақабагани ба даст дака. Ки бо дураши. Не ки миҷа. Даст ша бақабохи ай. Муборак шава тугой, муборак шава. Я бори дигар бигире. Худат я дуо бите ама ки аруси. Ман дуо бутум? О, Охе, ино падару модар доранд, додар хешу тавор доранд, ҳамун хеш таворшон дуошон додан бигирам. Э то акл миа и тагарма, э чия ёхи? И са шиг, э ша сигера. Сигара? О, о, о. Сигара боша, ҳа сигара я дуо метиш. О. Илоҳи омин. Пока парвардигоро, худоё худовандо. Пока парвардигоро, худоё худовандо. Ҳамин ду навҷавона қӯша пиршон кунад. Чӣ муроду мақсаде дорад Худои таоло ба муроду мақсад бирасонад. Алхусус падару модари ҳамин домода. Худо раҳмату мағфиратшон кунад. Омин. Ҷошонро ҷаннат кунад. Худои таоло. Кира мегӣ? Кира мегӣ? Кира мегум ака? Охир ҳамин домода гуфтестам. Э, чӣ хеле, чӣ хеле дом. Падар модар ман зинда. Э, падар модар ман зинда. Ин падару модар дошта? Худи дом бите, таъхир дом. Охир бо мара гуфтам ки ин падару модар надорад. Кани ҳаму сағираи ки гуфт? Ҳаму сағираи камерачӣ. Ина, ина камерачи. Ина камерачи. Ина туи дӯстмуродам гузашт. Ина ҳа, бачако. Э, бачаҳо хизмат расон. Ай намедроe шумо хона. Я чой мекардан, я авқота, я чӣ мехӯрде охи? Э, бовар ки дай туй сак соҳиб шана ёфтагай. Хай тамом кард, я чӣ мехӯрде дуруни хонада? Э, Дилмурод. Э, ки кани Дӯстмурод? Дӯстмурод ҳами ҷози занакҳоро бурд ози меоя. Ва я чӣ, кира нади кучкара? Кучкарам ба фикрам ҳами бери бирома. Ҳа. Вай ҳам ози мебиёя. Гап неста. Хай ина бачако туи Дӯстмуродам тамом шид. Як рӯз буд гузашт. Ҳама как надай. Ози хай рубинон пубиноныш сар меша. Ба дигару дигаш. Короче, корбор намтарида. Хай одамо бо дар хати алоқа боше. Чокаре, орзу ҷобре, орзу, янгора баре биё. Э, бача. Аҳа, аҳа. Дадани. Иҷа биё. И камераи Full HD рай тари каде. Э, Бача. Чикапа, э. А бача, Чикапа. Чико кади? Мембар я дира нигоҳ кунӣ. Чие? Камера. Э, байсар биран камера, памера то дастаи ра чӣ мемахиём, ҳамун гудака болош биромадам. Э, айсар камера кей? Ай камера чи охи туй пуй ҳама да дурам буд. О, бача не ки киноги шиде. Орзу дидӣ чӣ халиш кард? Мемури я ҷура нигоҳ. Э, не, ай ман нестам. Ин ҳами ҷома қала дастат, бугӯ ай та чӣ хебан. Да орзу, ма янгора оз мебарам миём, фаҳмидӣ? Гап неста, гап неста. Хай, ман ин нестам, ман мепарам. Аҳа, ич хали шид, бе ман бигрез. Чӣ ба мо? Рафиқам тамом шид? Орзу гузаронд. Ҳад гузаронда ку. Худо. Лабай. Омин. Хел. Ягон рӯзи дига баъд омада тамошо мекунем. Мо мехезем. О, Дустмурод братан. Боз сар шуд. Мана. Да иҷа хеле тоқа шитай. На бача вес туй хона тра кофтеста, те да иҷа. Ҷондора ки съёмка кадаста, а? Э не, аллакай паузаш кардагим. Ин ҳамин болои кундаак да онам дар бари ту бишинам. Марда ки кормам тамом шида ки дальшиш рубина ки чизбина ки бухелиош ама чи съёмка кунам. Ушам камера чи хитам мекунам. Ма гуфтам мерам Дилмурод охи дидам, гуфтам акат кани ки гуфт ки ҷои рафтагай занакура бурда, гуфт ки ҷо рафта кучкарам занаккашак худам тоқа гуфтам дига чӣ бишинем. Хесим омадам ина миҷа ки братан чо та зиқи. Ай ти чо кади зиқи? А бача хурсан ша занг гирифти рӯз рӯзи туйта э туйта. Орзу, орзу. Ту чира медони охи? Медони ки ман 5 сол набудам, а? О, ами бая рафтагӣ не ки 5 сол наёмад, як хита гирифти ту дар онҷо. Барои намуқа ака як сир дорум, сир ака ҳеч кеда намегӯм, лекин ту да мегӯм, ака ту ошноӣ, о бо ягон кас нафаҳмо. Ҷондора ки съёмка пёмка накарда, бо зиндагӣ ма Не, ма кунӣ. ура пауза кардагим ака, ҳама О, ай сада. шумо блогерои. Е, ами ма да гав задӣ, гӯё мурда да гуфти, ма ҳеч каса ҳеч намегӯм ака, гап зад, бо дилат сабук мешавад. Сири ма ҳаме ки и 5 соле ки ма дар Москва будам, зан гирифтум, зани урус. Ду кӯдак дорум. На бача, на бачаам қади гап задам, бароям қазиқ шидем. Омадам и карантин деҷа дароз кардам, ку охи чанд кам додем. И карантин кишид, дига биё биё дорам, раҳо маҳкам рафта натонистам. Ҳам бароям қа настроениё камтара гирехт. Дуруст, дуруст, дуруст. Карантинам як кишид. Бароям қа настроениё бо ҳеч ки нафаҳмо, орзу? Не, не, оли агар не ус на хонаводаи хитон медона, на усо. Не, не, ҳеч ки намедонам. О, бидонанд девона имада духтар медодиан мо агар бидонанд. О бифаҳманд тамом ҳама ҷазиқ мешавад. Не ки рост мег, ма кам кам не ки ай афт ранги хит кардагӣ воришидимо, не ки ус хиёл мекунам ҳамин сини арӯс ку ҳама ранги зивони гов буд, чӣ буд, ҳеҷ чира хит накарда не. Ота ота арӯс ранги лапашанга нафаҳмида. Ягон касиш нафаҳмид братан, ҳама сада. Фаҳм нафаҳмидагишон хуб, бифаҳманд капи ма месӯзад. Не, тамом братан, ман мехом ҳами проблема шава, ҳама сада, мана гуфт ина дини кела сабук шид. Ма бошад, ма ҳами хеле мардакум. Тамом гап мурд. Ма ҷои гапа намебарем. Хестем. Омин, духтарам хест. Эх, Худоҷон, як компоти хунук. Не ки ай тани ту маам зиқ шидам. Ассалому алайкум, тамошобинон. Имаям блогер Орзу боя влоги нав кадестам барои ана заминои навмона. Ҳозӣ ҳама ҳақша рӯи навор мегирам, ба шумора нишон метам. Пеш айвай хонаи Дустмурод чикшон бирам, нау ду дискша пирсим аввал, чанд қаша диск каан дар курай, ай аввалш кунам, ай туиша кунам, гуҷоша ва бо чақчақ мекунем. Ай заминомон айха. Инаҳа. Ай заминора дидем шумо рафтем. Хонашон бирам дар дили ҷоном зад, чанд бор шидаму занг мезана. Иқа хира мешида айда одамам. Орзуе. Орзу қати Дусурот қати корой кадагите. Хай, ман миёни ҳар тра нашканам агар намемонам. Хонаи Дустмурод чун Ман бирам. Асалҷон бигирам ҳозираш да, барое ки ман бисёр гирифта наметавонам хонагоё бо ҳамара хит мекунам. Бо давомша пага мегирам меёрам. Ма пага омода дигар наметавонам инҷа сариёҷа ма биём, ама хит меша фақат шаво, магарам шаво занг бизанӣ биём. Ту ози ба чӣ бона буромадӣ? Ба бонаи об буромадем, сатин дар лаби об рӯз мерам, об ма мегирим мерам хона. Тамом ҷони ма гап нест, ма тра занг мезанам хай. Телефони шумо. Ай чӣ гапай? Эй сағираи алпасар маамила даки ҷои дакин. Кӣ будан ниё ака? Ё кӣ будам? Ма ҳамиёро дар ки ҷои дагим? Э, барам хай дӯстмурода бугум. Айги ҷо дискаш кунам туш я бор пурсам ба хай. Чӣ кор дорум охи ҳози ҳар рӯз хали пур шида ҳози. Хуб хароҷоти беҳуда кардем да. Не, хонаи дӯстмурод шонам омадем. Дӯстмурод? Май морзу. Биё охи. Биё ҳама сура. Тинҷи хубӣ ҳама как нада. Не, омадам айта гуфтум пурсим ма ба сари киши рафтесам. Ҳаму устодум касал шида шогирдиш ҳамун ҷай диск кадесам. Охи туи ма гуфти диск ку? Ҳолам ту накадӣ? Ина ҳозир мерам аввал пурсим ай ки ҷош то ки ҷора кунам. Пага меҳмоно меоянд, чӣ хеле ки ҷош то ки ҷора кунам? Ҳами сараш майда то охирша хушу монтаж ка бигӣ биё. Ами аввал ё ай аввали аввал? Ай аввали аввал, бо чӣ хеле охи? Ай аввали аввал. Фақат сагари девонаида орзу. Не, не, на хай ҳозир мерам мекунам ҳамаш 100% аввал гуфтум ай ту пурсим охи ака. Ҳами ай аввали аввал то охирша хушу монтаж ку ҳамаша ҷобаҷо ку биё усбе янгар бигзарам. Майли гап нест, ҳама акша хушрӯ мекунам, рӯӣ мекунам. Ҷон, шумо хеле то қовда рафтӣ, мегуфти як ҷой мерафтем. Хеле нав туй шидагӣ, арӯси нав. Хай бисёр кала накашак охи. Хай майли. Хайлам хеле биё бидро биши. Хай бо ягон рӯз дигар гап нест ака. Майли чӣ кор? Пага чӣ вақте меоӣ? Ман пага саҳар қати меом ки меҳмонон меоянд, бояд диска тамошо кунанд, о? Гап нест. Хусур хуштомана меояд, пеши хусур хуштоман бо маро пазадӣ накунӣ, о? О, гап нест, не ки ман хеле музика пузика бумона ка наметавонам, ман компютер надорум, ҳами дар диск мепартом, ҳамин тамошо мекунед, да? Ҳамин тамошо карда мешава охи? Оҳо. Бешава тамом охи, ба майли. Майли. Монтаж ку майли? Гап нест, майли. Биё бишнем як бор дигар. Хай бо ягон рӯз дигар, майли. Хоб, хай. Ҳами духтара ма дар ки ҷо дидагиам? Дӯстмурод, ма дар ки ҷои дидагиам? Дӯстмурод, э Дӯстмурод, биё, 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 иҷа як ҷои аҷоибуш нав сар шид. Буда, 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 ҷои аҷоибуш. Акио съёмка кадестай, а? Ова, братан, съёмка кадестай. Я флеши на уже зад ёхи? Я та 64 задам ша. 64 задю пешинагиш чанд буд? Вай 32. А, 32 буд. А, 32 буд, амара шарманда кем дар нимаш холӣ шиду иним тари шид. Гумуш кам 64 задагит хуба. Глав О, главное ки иш утари нашавада. Ака у эл туям набуд у ҳами я маҳрака буд чӣ буд вай. Э гумуш ки баъди туям дига ҳеч печонда ҳам надодан мунаввар. Инеми ана иш чиста туяйда и ба ҳами ҳофизӣ пофизӣ шуқатия ё да чиво боян ки сари ба хиёлам ош наҳор дар дасти мардум арсикола қати об мегиранд ё. Бояд ки ухалӣ нашавам. Ӯ диска кади ку гирифтум бурдуму. Э бе устоде да ки ҷоай? Устодам адел да, адел да. Во, чӣ ба адел рафтай? Охиам объектива чанд рӯз пеш дизида будам, ку амра рафт адел да супорид, гуфтан дизура биёвам. Эне, кадом объектив? Инам ҷа объективи Америка рӯй карда будам ку. Бачаи холаша, бачаамаша ки рӯй карда буд. Э, гӯш ку биратан, ту туя чӣ хеле съёмка кардӣ? Ай ҷош сар мекунӣ, да дигар ҷош тамом мекунӣ. Бо майли ҳама иш ку, давида давида ка сирт карда ту. Сарм вайрон шид ай монтаж кардана, бая азро тублиш кардам. Бо медонӣ чӣ гап шид? Чия? Ту хабардор ҳастӣ ки ҳамо баъди ҳами съёмка кардани туй ҷудо шидам. Ки? Охирон дӯстмурода ки ҳамун ҷудо шида. Эне! О, онам ҷудо шида баъди ҳами диска бурди ҳамунҷа. Вой, табоша коро безеб ку. Э, ма ура гуфта будам да ҳами туй яр хел касофата файрод наки бо касофатиш да ҳами туй мезана. Кадом ҳами меҳмони касофата файрод кардаги айда. Ин гапи калона намегира, барамтари мешавад. Э, баъди ҳамо объектив гум шид гуфтӣ? Баъд дар ҷа ягонта камера задагия оли? А, даи хона, да куҷош камера мезанӣ? Ҷа худаш майда. Камера нест охи, а? Не, абсолютно нест, абиратон. Баъзу. Табоша сос. Агар не, гӯш ку, ба бачуча, э, ӯ чӣ хали мегӯй, ӯ безебай съёмка? Кӣ мега ӯ безеба? Ман мегӯм. Э, не, е, ӯ ҳолита ҳарҷо ҳарҷо тамошо кардӣ, қати устодат дидӣ. Ова, сарам дар карда, ба ме ҳам гирифтам, хай ами ҳичи ячи монтаж кардум, дидша омади гирифти ку. Ака, биё, бисёр гав назанам, ман ҷаз монтаж бояд бикунам. Ту явози устод мада вақт додаги, соҳиби туй дамибардам занг заиста. Хай, тамом, баъз корта карданги брашка, маста кор надоруму гуфтум да, просто охи ӯра аз шумо ҳарҷо ҳарҷо тамошо кардед, меги бемаъне шуда. Ӯ гарени маънеи зур дора. Шумо ҳарҷо ҳарҷо тамошо накунед, мемирен, як сара аялав тамошо кунед, не? Э, биратан, да ҳамун туй не ки хоҳари ҳами шаҳр тенҷи бад да. Э, хоҳари шаҳр тенҷ не ки, сағираш, ту ҳамун шаҳа хоҳарша бисёр сурат гирифтӣ, о? Хай, ку медонӣ ку, гӯш ку, хай, биратан, аки шинос шидем, ягон туй пӯй шид ку, ҳамин бин духтари хушрӯ боша ку, да ҳамун туй ҳой бугу, ман дасе бепул мерам, съёмка мекунам. Э, не. О. Сағира, шердил будай ту. И хали одамора ку ма уважать мекунам, хали одама гап надорам. Тамом. Бай, устоди ту оли даодавуш то кая будай? Ака, намедонам, то да мека кама объектива биёвану қиматао ай Америка овардагиам, биратан. Ай Америка, а, ай Америка будам. Э, ака, вай, аку агар ҳамин мардак боша, устодат бугӯша ки ба арвоҳи падарат бибахшиш, 2 рӯз шида боша, ура наёфта боше, дига ай ки ҷо меёвӣ ура? Ба арвоҳи падараш? О, бугу, рӯ арвоҳи падараш шод шавад, тамом, дига нешини ура кофта. Э, бача, падари вай зинда, э, бача. Падараш зинда? О. Чихе падараш зинда? Инамихе зинда падараш. Э, хай, ба арвоҳи вай шохи бобиш бугу, бибахша. Эй, ту намефаҳмӣ, биратани, хеле чизоро. Чӣ ба намефаҳмидам? Конкретно ҳама садай нешине, дими вая кофта, дими ира кофта. Биратан, бисёр гав заиси, мон ҳами туя монтаж кунум, ё биши хаб, ё биза бура. Э, чӣ хе биши хаб? Хай, не фаҳмидум, тамом, ака, мегум. Ман ака, кори шумо сабук шава, мегум да. Чо мекунед, беҳуда худома саргардон кардан? Ҳамин кори мешидагӣ худаш маълум ай. Кори мешидагӣ мебиниш, ҳам та маълум ай, не ки немешидагӣ намешавад. Анака, дигар чӣ бугум? Ай, устоди тара будай, бо дадел споридай, и беақлира би. Вай, меҳнати ҳалол қати, биратан, овардагай вая баъд аз. Меҳнати ҳалол? Ҳақиқа, одамо кор мекунаду ҳаромо, устоди ту кораш ҳалол? Орзу ном доштиам, биратан. О, ном орзу, орзуи блогер, блогер Орзу ном дорум. Блогер, блогер. О, блогер Орзу. Э, биратан, агар дига туй рафтӣ кам хали съёмка наки, дигоро ман монтаж намекунам, ман сарум уҷа дам. Оба, бе монтаж гирифте, ҳадис каде, 2 дақиқа ноид каде, се ай. Охи мо ай ҳичи ячи сохтем, додем да шумо. Хай, нуму кори кардагӣ та мегум. Не, иш ҳа, ки худо хоста боша, иш гарени бад мешавад. Ядам бихе. Э, бача. Тамом, и туй худо рост боша, ништяги бад мешавад. Диққат наки ишда. Хай, ма гуфтам, ягон аруси хушрӯ дидӣ, эс ка занг бизан, биратан, ман мепарам, мерам қати. Гап нест, ай, ма иш дар насиб боша, ҳой мегум. Ягон та омад ку, дар ҳоед мегум. Фаромӯш накун. О, хай, ин рӯзоам мегзарад. Мегӯянд, ҳар чӣ бар сари фарзанди одам ояд, бигзарад. Хато гуфтӣ, биратан, ҳамира. Чӣ ба? Ай, сабр. Э, чӣ хато? Ҳама туғрия, ҳама как надай. Э, короче, гӯш ку, брашка, гапи бисёр мегӯянд, харора бо як хара бор. Короче, ман задам рафтам. Гап нест. Хай ба устод омад, айной ман саломаш бугу. Майли, гап нест. Ма брам он туя съёмка кунам. Майли. Қуръони ту. Майли. Э бача! А! О камерата намегирӣ? Бе камера куҷо мерӣ туи съёмка? Чӣ? О камерата намегирӣ? А, камера монда. О, Оба намеги ту. Буги уна. О, камераи ма, Э, е? ҳе, одам. А. Жикети студия мора чӣ дар тафит кишов када? Э, а, ира. Э, бача. Э, ира, ма я чен кадама ки, э, ношигири та. Дарав дил пилет зад. Има хай гуфтагит хуб чӣ доли ҳам та мерафтам бо гуноҳи да калима бор ҳами одам дизӣ накардагӣ. Ина ҳам пешактон мондо. Ма короче бизанам бирам ки мада дер меша бо оли ай пеш хела съёмкоай ана флеш навза. Ай и съёмка кеста? Ҳай съёмка кеза уже бикиш шуха, ҳай. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Салому алайкум. Бо дар бораи ина филми навбатимон, ки шумода пешниҳодш кардем, Тӯи муборак, гуфтанӣ ҳастем. Ман ҳамчун сценарист ва продюсери ҳамин филм ва режиссёр Акмал Ҷумаев комментотона хондем. 50 фоизш довольны, бо 50 фоиз недовольны. Ай меброя ки чӣ коре накунем, ки все равно бо ёфт мешуда одаме ки айта довольный нест. Баъзе одамо дар ҳамин коммент нависиянд, ки и репетитсия ё ки чия, жанрша нафаҳмидиянд аксарият. Ҳамо да ман як чӣ гуфтанем: ҳамин киноро нагзаронда аввалаш тамошо кун. Ба яхелаш менависа, ки бемаъния. Ота авлиё нести, ку аввалша бини, охирша фаҳми. Оли мон то охирша буроя ба бугу. Тоҷики мо як камбудӣ дорада, намега, ки ма айб да май, ма нафаҳмидам. Мега бемаъне и ай, намега, ки ман нафаҳмидестам ҳамин чиза, мега и бемаъне, и гандай. Неки ҳамун комментора бихон, бо одамое ҳаст, ки фаҳмидиянд, баҳогузорӣ кардестиянд, баҳо додестиянд. Амира дар бораи жанрш бо ин Акмал худаш ҳамчун режиссёр гап мезана. Марҳамат, Акмал. Ман фикр мекунам, ин стила бисёриҳо нафаҳмиданд. Ман барои ҳамин жанр ба шумо озиви ҳамашро мефаҳмонам. Филми Тӯи муборак стили нав дар синамои мо мебошад, лекин дар хориҷа бисёр ин стилро истифода мебаранд. Ина мисол мегирем, филмҳое ки дар хориҷа гирифтаанд: Репортаж, Супернянь, комедия мебошад, Париж город мёртвых, Паранормальные явления, Ведьма из Блэр, Монстра ва Хардкор. Ҳатман ин филмҳоро тамошо кунед ва худатон мефаҳмед, ки филмамо мо чӣ хеле ба навор гирифтагем. Ва гуфта намонад, ки бо забони русӣ гӯем агар, ин стилро съёмка из первого лица мегӯянд. Дуруст. Ин ҳамин таъриф. Филми мо стилаш ҳамин аст. Бо хай, худо хоста боша, бо дар оянда бо ягон филмҳои нав пешниҳоди шумо мегардонем. Ана ҳозира шуда боша. Хай, кадоме тамошобинои аслии хидмона бестен, бо презентатсияи киномона тамошо кунем. Дар давоми кадоме видео. ҳам хея сари дастаки даромад, хай, во метавонанд, ки буроянд. Дига ягон ҷои интереснишам барои шумо нест. Хонаободу сарбаланд бошед. Хайр. Салом алейкум ба мухлисони филмҳои масакавӣ, ҳаҷвӣ. Ман Акмал Ҷумаев. Имрӯз мо намоишро ташкил кардем ва ҳунармандонро даъват карда, ба онҳо сипосномаи худро медиҳем аз номи студияи Сомон. Марҳамат, фарёд мекунем Алиҷони Зайниддинро. Салом алейкум, Алиҷон. Марҳамат, ин сипоснома ба шумо аз номи продюсер Алишер Рафшанов ва студияи Сомон. Марҳамат, барои филм чӣ гуфтаниё доред? Ташаккури зиёд. Пешаввал Ташаккури зиёд ба он мухлисое ки ва подписчикое ки дастгирӣ карданд мара, яъне ки коргардон, яъне продюсери ҳамин филми «Тӯи муборак» Алишер Равшанов ва Акмалҷон Ҷумаев мара дар ҳамин филм даъват карданд. Ҳазор раҳмат, ташаккури зиёд. Хело ҳам, хело ҳам хурсанд шудем. И дуюм сипоснома, ки яке аз якташ филми «Гурезаҳо» буд, дуюмаш ай «Тӯи муборак». Ҳамин ҳам хеле рафтан мегирад бо дастгирии подписчико ва мухлисо. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Мардуми ғариб ба пеш! Зинда бошӣ, Алиҷон, марҳамат, шинед. Куҷода? Дар ҳамон ҷо. Мо даъват мекунем Субҳон Тоиров. Марҳамат, Субҳон, бо кличкаи Бачаи Мама. Зинда бошӣ, Субҳон. Ина сипоснома. Чӣ гуфтаниҳо дорӣ? Марҳамат, гап зан. Аввало, салом алайкум, дӯстони азиз. Раҳматномаи худро ба Алишер Равшанов мерасонам, ки моро дастгирӣ карданд, ба ин қуллаҳо расидем. Ва Акмал Ҷумаев, ба шумо ҳам сипосгузорӣ менамоям, ки шумо моро ба ин зина расондед. Ва ҳаракат мекунем, дӯстони азиз, филмҳои навтар, ҷолибтар, аҷоибтар баҳри шумо пешкаш мекунем. Ташаккури зиёд бори дигар ба Алишер Равшанов, ки моро дар филми «Тӯи муборак» даъват кард. Устоди азиз аст. Хуб, дар оянда, иншааллоҳ, ҳаракат мекунем, ки филмҳои беҳтарин, хубтарин, ҷолибтарин барои шумо пешкаш намоем. Зинда бошед, ташаккури зиёд, сарбаланду хонобод бошед, ҳама вақт бо мо бошед. Ва ногуфта намонад, дар канали Ҷумаев ТВ. Дар канали Ҷумаев ТВ подписаться кунед ва сомон обязательно одам. Обуна шавед, обуна шавед. Зинда бошед. Марҳамат, бачаи мама, гузаршин. Бо як ҳунарманда фарёд мекунем, ки дар филми «Тӯй муборак» нақш офаридааст, хонуми бисёр зебо Меҳрангези Убайдуллозода. Марҳамат, Меҳрангезҷон, салому алайкум. Э, сипос нома ба шумо. Марҳамат, амалиёт. Раҳмат ба Алишер, ки дар дуюм филми хичои маро даъват кардеста. Раҳмат ба Акмал, якум филмам дар нақши Лола дар кинои «Гурезаҳо» буд. Бисёр хурсанд мешавам, қадр мекунам, фарёд мекунам. Ташаккур барои даъвататон дар филм. Зинда бошед, Меҳрангез Убайдуллозода. Марҳамат, гузашта шинед. Боз як ҳунарманди дигар, Дӯстмурод Шарипов, ки афсӯс, он ҳоло дар ин ҷо нест, дар тӯи маъракаҳо банд аст. Мо инро ҳатман ба ӯ медиҳем. Дар ин тараф мемонем ва Ҷурабек Раҳимовро фарёд мекунем, устоди мо. Марҳамат, устод, биёед. Ин сипоснома барои шумо. Зинда бошед, устод. Марҳамат, таманниёти шумо барои филми «Тӯй муборак». Хайр, чуноне ки ҳамаатон тамошо кардед, бисёр як филми аҷоиб баромадааст. Филм, ман боварӣ дорам, ки аз тарафи коргардони ҷавон Алишерҷон таҳия шудааст. Мо дар ин филм, ман ҳам иштирок кардам, манам бо ҳамроҳии шумоён. Филм замонавӣ аст. Хоҳиш мекунам аз коргардон, ки боз ҳамин хел филмҳои хуб ва ҳамин хел филмҳои тамошобоб таҳия карда пешкаши тамошобинон гардонад. Саломат бошед. Гузашта шудед. Ногуфта намонад, ки одаме ки гунаҳгори ҳамин ҳозираи иштироки мо буд, Алишер Равшановро даъват. Марҳамат, Алишер. Конор Макгрегор! Барои худат, марҳамат, як суханои ширин ба мухлисонат мекардӣ, бисёр хуб мешуд. Раҳмат барои сипосномаи додагитон. Чӣ хеле ки кучкар Бетмен гуфта, якта дитта ҷамъ шава, зара зара ҷамъ шава, дарё шава. Иншоалло, ними хонаро абоиш кандеса, ҳамунҷоро пур мекунем ба ҳам. Мухлисода чӣ бугум? Мухлисора гуфтанем, ки ай дастмон омадагиша кардем. Иншоалло, бо ҳаракат мекунем, ки аз ин да бо беҳтар шам кунем. Ана кадоме да ба қарибги кинои кадем, ай шаб то саҳар, қариб ки 50% мухлисонуда маъқул набуд. Ай во манзарат, барое ки ҳар чизе во интизор будан, хости дили ваё нашуд. А кадоме да маъқул боша, мо бо хурсанд. Алишерҷон, раҳмат калон. Марҳамат, гузашта шид. Ва ногуфта намонад, ки пеш аз ин ҳама устодон буданд. Сипоснома. Додаем ва ҳамон вақт камера набуд, ки мо съёмка кунем, ба шумо нишон диҳем. Барои ҳамин маъзарат мехоҳем ва Алишерҷон бо чанд гуфтаҳо дорад. Марҳамат, ман мешинам, дигар барандагира ба ту медиҳам. Дар бораи филм агар каме маълумот бугум, хай, ҳамин хел шуд, ки ҳамин хулоса да омадем. Гапа ростиш, ин сценария сценарияи нав нест. Акмал худаш медонад, бисёри кори ман хатиами Акмал мегузарад. Коргардон ман Акмал Ҷумаев. Мо чанд сол пеш, вақт квартира да 103 буд, ба ёд аста? Где-то 5 сол пеш. 5 сол пеш сценарияи «Тӯи муборака» ма Акмал да омадан нақл карда будам. Акмал мада ҳамон вақт гуфта буд, ки ҳамин кино кинои зур мешавад. Шахсан роли ма ҳамон роле буд, ки блогери қишлоқа бояд ман бозӣ кунам, блогере ки дар деҳот зиндагӣ мекунад. Хай, як 2 моҳ ришу бурут давондем, охир дар риша гирифтем, бурута мондем. Ҳаракат мекунем, ки ҳамин чиз, умедвор мешавем, ки ҳамин чизи мо шумода маъқул шавад. Баъд як чизи дигара гуфтанем: подписчикон ва тамошобинони азиз, тамошобиноне ки моро тамошо кардастанд, шахсан ай номи худам агар гап занам, ҳеҷ кара задевать накарда, ҳамин филми моро вақте тамошо мекунед, коммент кунед, гандаам боша, нағзшам боша, коммент кунед, бинависен, лайка монед. И ягон чизи моро зиёд намекунад. Лайки шумо, комменти шумо қати давлати мо зиёд намешавад. Иқа комменти, лайки шумо мекунед, ду ракат намози моро вақтша гирифта наметавонад. Не ки мо солаш қати мезанем, моҳаш қати вақтмона ба хотири шумо, тамошобино, мезанем. Ҳаму дар мо мебинем, ки яъне аҳамият медодиянд, яъне тамошо мекардиянд моро, бо ҳамон моро дилмона гарм мекунаву айдими ҳамин кормон мешавем. Тамом, ҳам гуфтанӣ доштам. Ҳақиқат, Алишер гапи хуб гуфт ва ҳамавақт дастгирии шумо пешравии мо. Кучкар, чӣ гуфтаниё дорӣ барои ҳамин масъала? Барои масъала, яъне гуфтаниём, ки бисёр филмҳои ҳаҷвида мара файрод мекунанд, барое ки хай, режиссёр Акмал Ҷумаев ва продюсери ҳамин кино медонад, ки айҳудаш каме ҳам боша мебурам. Бо хай, хитом бо баҳо метаҳем, онҷо менависем ку кам кам. Кам кам комментари овдор мекунен. Комментари ов мекунен. Хай, бисёриҳо мара медонанд, ки ман хеле бозӣ кунам. Ташаккури зиёд ба он нафарое, ки гапҳои хуб мезананд ва дастгирӣ мекунанд. Ҳазор раҳмат ба он нафаро, касе ки моро ҳар гап мега. Моро метонем ҳар гап гуфта, лекин мо ба таи дил мегирем. Беҳтарин. Марҳамат, устод, барои ҳамин филм фикротона мегуфтем, бисёр хуб мешуд. Раҳмат. Акнун чӣ мегӯем? Мо дар бораи ҳамин филм гуфтанем, ки дар инҷо бо ҳамроҳи мо бисёр ҷавонҳо бозӣ карданд. Ҳамаи ҳамин ҷавононе, ки дар ин филм иштирок карданд, бениҳоят хуб бозӣ карданд. Лекин ман гуфтаниам, ки мин баъд дар филмҳои мазҳакавие, ки мана Алишерҷон таҳия мекунад, пешкаши тамошобинон мегардонад, ҳамеша ҳамин бурборӣ кунад, ҳамеша бо ҷавонҳо бошад, ҳамеша ҳамин ҷавонҳоро дар сафи якум монад, барое ки имрӯзҳо ҷавонҳо нерӯи моанд. Ҷавонҳо аз ҳама созмонтаранд. Имрӯз мо аз ин кас бениҳоят хурсандем, ки дар байни ин қадар ҷавон моро ҳам даъват карданд, мо дар ин ҷо нақш бозӣ кардем. Бениҳоят мо аз ин, Алишерҷон, хурсандем. Зинда бошед. Раҳмати калон, зинда бошед, устод. Марҳамат, Субҳон Тоиров, фикрҳои худ барои ҳамин филм. Рости гап, тӯли як сол аст, ки дар ин касб, масалан, кор мекунам. Бори аввал аст, ки чунин ифтихорномаро мегирам. Ин барои ман хеле муҳим аст. Хуб, ташаккури зиёд ба Алишер Афшанов, ки дар ин лаҳза маро дастгирӣ мекунад, ва ба Акмал Ҷумаев, ба устод Алишер, ки Кучкар Бетмен, ки дар ин лаҳзаҳо маро дастгирӣ карданд, ва ҳаракат мекунем, иншаалло, аз ин ҳам кинои хубтар, беҳтар барои мухлисони худ пешкаш кунем. Ва иншаалло, боварии комил дорем, ки акай Алишерҷон ба қуллаҳои баланд мерасад ва ҳатман интизор бошед филмҳои нав. Умедворам, ки филм ба ҳамаи шумо маъқул мешавад, дӯстони азиз, барое ки дар ин филм тамоми мо заҳматҳомона, нерӯҳомона гузоштем. Иншааллоҳ, умедвор ҳастем, ки филм ба ҳар яки шумо маъқул мешавад. Зиндаву сарбаланд бошед. Раҳмат ба онҳое, ба аввалан ба акои Алишер, ки маро ба ин филм даъват карданд. Хуб, баъдан ба устод Акмал Ҷумаев, ки маро дастгирӣ карданд, баъд ба Кучкар Бэтмен. Хуб, чи дига чӣ гуфтанем? Раҳмати калом, устодо, ҳама барои мо устодо. Раҳмат, дӯстон, барои фикрҳоят. Суханро ба Алиҷони Зайниддин метаҳем бо тахаллуси Кучкар Бэтмен. Марҳамат, фикрҳои худ. Ташаккури зиёд, Акмалҷон Ҷумаев, яъне ки устоди қадрдони ман, яъне ки бисёр мана дастгирӣ кардем, ташаккури зиёд. Алишер Равшанов, яъне ки продюсери кинои «Тӯи Муборак», спасибо, братан, за поддержка. Меган, чӣ хеле меган, мара даъват намуд барои ҳамин филм, яъне ки «Тӯи Муборак». Ташаккури зиёд бар ҳамин филм мара даъват кардан, яъне ки бо ёрии ҳамун подписчико, бо ёрии ҳамун дӯстое, ки бисёр лайк мемонанд ва моро ҳамун лайкҳо ба қуллаҳои баланд расондестай, ва устодо, яъне ки коргардон, продюсерҳо моро файрод мекард ба ҳамин хел филмҳо. Ташаккури зиёд. Боз ҳам садсолаву сарбаланду хона обод бошед. Зинда бошед, Алиҷони Зайниддин. Раҳмати калон, Алиҷон, ва суханро ба Меҳрангези Убайдулло метаҳем. Марҳамат, фикрҳои худ тоза барои ҳамин кино аз сидқи дил ба мухлисон. Ташаккури зиёд ба Алишер, ин дуюм филмаш, ки маро даъват мекунад. Ташаккур ба Акмал, файрод кардан дар ин филм, ва ман фахр аз он мекунам, ки бо устодои хело ҳам бузург дар ин филм нақш бозӣ кардам дар нақши асосӣ. Ва ба ҳамон мухлисое мегӯм, ки комментария менависанд аз тарафи, мисол, барои киноҳо, хубам бигам қабулай, бадам бигам қабулай. Балки туда фарқ надорам. Беҳтарин, беҳтарин, беҳтарин бонуе, ки бо мо ҳамкорӣ мекунад, Меҳрангезҷон, ташаккури зиёд, бисёр гапҳои хуб мегӯям, мирам. Ташаккур. Боз як сипосномаи навбатиро ба коргардон Акмал Ҷумаев месупорем барои ёрдамҳои кардагӣ. Раҳмати калон. Агар ягон гуфтаниҳо дошта бошӣ баҳри мухлисонат, марҳамат. Ҳатман гуфтаниҳо дорам. Дар ин ҷа ҳама гуфтаниҳои худашонро гуфтанд ва ман гуфтаниам, ки бо Алишер Равшанов мо як хеле гап задана сар кунем, дигар пеш рӯи мо ягон чи гирифта намешавад. Ки 3 рӯз мо барои як кино, барои як сценарий, барои як саҳна мо фақат суҳбат кунем ва маслиҳат кунем. Ягон вақт нашидае, ки Акмала ма занг занам, ай ним соат кам гап зада бошем. Ягон вақт, любое время, ягон чира пурсиданӣ да занг занам, 50, 60, 2 соатам меравад. Маънои гапи ман ҳамин аст, ки ҳамдигарфаҳмӣ дорем ва дар оянда мо кӯшиш мекунем, ки бисёр бо филмҳои зур ва аҷоиб барои шумо гирем. Барои ояндаи филмҳо чӣ гуфтани, Алишер? Хай, ака, дар бораи масъалаи дуюмуш, то что кино бо дар оянда, хай, мебинем. Агар дар шумо маъқул шида бошад, подписчикон, тамошобинон, меҳрубони мо, анаки қадрдони мо, шумо дар онҷа бинависен коммента, хай, ҳамунҷа мехонем, иншоалло. Чӣ хеле ки да осмон намера, ай ҳамун нигоҳ карда метавонем, ки бо давоми кинои «Орзурам» битем. Чӣ хеле ки дидем, нав флеши нав зад, я историяи навам метавона брава бикуна, ё ки кинои «Меҳмони нохондара» давомша мегирем. Ба ҳамира мо метавонистем давоми кинои «Меҳмони нохондара» туғрӣ кунем, не ки мака гуфтем, ҳама ки ҳамин подписчикоро, ҳамун чизо, комментора мехонем, фақат як кино, фақат як кино. Гуфтем, як кинои нав созем, ҳамин киноро сохтем. Агар шумо дар «Орзу» маъқул бошад, историяи «Орзура» мекунем, бо як 2 моҳ буруд медавонем, тамом. Агар бигӯем, не, ҳамун гиргак, оли ҷомаву тоқия месозем, история бо гиргака давом медиҳем. Ва Алишер Равшанов, ба фикрам, як чизро дар ёдот баровардӣ, ки бисёр барои ин филм кӣ ба мо бисёр ёрӣ расон? Одамҳое, ки дар ин филм бисёр ёрдами худшона расонданд, и як благодарности, ки ба хиёл ман аз замин то осмон миннат дорум ба Лутфулло Давлатов, ба Моҳпайкар Ёрова ва Толибҷон Бобоев, ана апае ки Зулфия. Агар беё, ман хиёл мекунем, ки кино қа интересный намешид. Бе реаксия ва ё бе иштироки ва ё. Когда одамои легенда дар кинои простой бозӣ мекунанд, вай кинои простой по-любому легенда мешавад. Раҳмат ҳама устодода барои даъвати моро рад накардагишон. Ташаккур. Бо як чизи дигар ногуфта намоно, пеш аз ҳама мумкинае, ки кинои Муҳтоҷи бахта кунем, барое ки ним шамо аллакай гирифтем, вай аллакай кино хела шуд, вақти соати хиша ждать дорад. Боварӣ дорем, ки ба шумо маъқул мешавад. Боварӣ дорам, ки ба шумо маъқул мешавад. Чӣ хеле ки шумо дидем, иш чӣ хеле ки биромад, вай бо худо хоҳа, бо ай ида беҳтара. Хай, ҳаракат мекунем да, ҳаракат. Одами главный ки бевай, ба фикрам, бевай. Номаи навбатӣ дода мешавад ба оператори филми «Меҳмони нохонда як», «Шавҳар дар иҷора», яъне «Меҳмони нохонда ду», «Ай шаб то саҳара», бо киное ки гирифтагай «Орзу», «Тӯй муборак», чор филм бо муҳтоҷи бахта қатъи совместно бо як оператори дигаам, оператори нағзай ова бо Ваҳобиддин Сафаров. Не ки ӯра мо ҳеҷ чӣ наметем, дар кино ҳеҷ кор накарда, ҳамон кино давониба иш боша, ба Суроб Шарипов бахшида мешавад. Марҳамат, Суроб Шарипов. Одаме ки Ганда бачаи зудаки. Ин одаме аст, ки всегда за кадр места, намебине кияй, ҳамин филмҳоро ба навор гирифтагӣ одам инами одам аст. Як гапи дигар, як гапи дигар, барое ки ҳамин моро бисёриҳо мебинанд, хиёл мекунанд, ки осон ай дидан, лекин ҳамонро дидан шабоку ай пас камера мебина, инами одама. Ягон таманниёт дошта бошӣ, марҳамат. Ҳама сада, ҳама сада, сарбаланд бошад. Коробкаи аст. Хайр, хайр, хуш мекунем. Тамошобинони азиз, ҳатман бо мо бошед. Ҳама каса хайр. Зинда бошед.